Салом, бинандагони азиз, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 29 май аст ва дар барнома охирин хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистонро хулоса мекунем. Нахуст ба сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ намоед. Баҳонаи сафари Рустами Эмомалӣ ба Москав чӣ буд? Суҳбат дар бораи ҳамкориҳо ё чизи дигар? Ман инро аломати наздикшавии интиқоли қудрат медонам. Якеро дафн карданд, дуввумиро дар сардхона ёфтанд. Ҳалокати ду зодаи дигари Тоҷикистон дар Украина, ки аз тарафи Русия меҷангиданд. Ва бо салаву куртаи дароз ба дарс равед. Фармони Толибон дар бораи либоси ҳатмӣ ба писарони мактабхон дар Афғонистон. Аз синфи 9 то 12 мо курта ва салла ё дастори сафед мебандем. Салла ин суннат аст ва бо пироҳани сафед мо аз дигарон фарқ мекунем. Владимир Путин дар Кремл барои аввалин бор раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон Рустами Эмомалиро ба ҳузур пазируфт. Дар ин мулоқот, ба гуфтаи дафтари матбуоти парлумони Тоҷикистон, ҳамкориҳои шарики стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Русия баррасӣ шудааст. Аз ҷумла масоили муҳоҷират ва ҳамкориҳои иқтисодӣ ва тиҷоративу сиёсӣ. Мулоқоти Рустами Эмомалӣ бо Владимир Путин аз он ҷиҳат мавриди таваҷҷӯҳ аст, ки писари калонии президенти Тоҷикистонро ҷойгузини ояндаи падараш меноманд. Сафари Рустами Эмомалӣ ба Москавро бо Брюс Панир, таҳлилгари Осиёи Марказӣ, дар миён гузоштем ва аз ӯ пурсидем, ки оё ин аломате аз интиқоли қудрат ба дасти Рустами Эмомалӣ аст? Дар мавриди Тоҷикистон пеш аз он ки интиқоли қудрат анҷом ёбад, ҳатман дастгирии Москав зарур аст. Русия дар Тоҷикистон пойгоҳи низомӣ дорад ва ин пойгоҳ аз замони ба истиқлол расидани кишвар вуҷуд дорад. Русия шарики бузурги тиҷоратии Тоҷикистон аст. Дар асл Русия тамоми ин солҳо барои Тоҷикистон муҳим буд. Нафт ва маҳсулоти нафтие, ки Тоҷикистон истифода мебарад, аз Русия меояд. Рӯйхати робитаҳо ва ҳамкориҳо байни Русия ва Тоҷикистон бисёр дароз аст ва тасаввур кардани он ки Тоҷикистон бе пуштибонии Русия муваффақ мешавад, хеле душвор аст. Агар Русия норозӣ бошад, метавонад вазъро барои Эмомалӣ Раҳмон ё каси дигаре, ки дар сари қудрат аст, хеле душвор кунад. Аз ин рӯ барои анҷом додани интиқоли қудрат ва боқӣ мондан дар қудрат пуштибонии Москав хеле муҳим аст. Суоли дигар аз Брюс Панир ин буд, ки то куҷо замони интиқоли қудрат аз дасти падар, яъне Эмомалӣ Раҳмон, ба писараш Рустами Эмомалӣ наздик шудааст. Ин саволи хуб аст, ки мо то чӣ андоза ба интиқоли қудрат наздик ҳастем. Мо кайҳо боз тахмин мезанем. Падар эҳтимолан саломатии хуб надорад ва синаш ҳам хеле гузаштааст. Шахсан ман ин сафари Рустами Эмомалиро ба Москав нишонаи наздик шудани интиқоли қудрат медонам. Инро ба мисли он чизе мебинам, ки дар Туркманистон рух дод, ки дар он ҷо Сардор Бердимуҳаммадов пеш аз ба даст гирифтани қудрат аз падараш Қурбонгули Бердимуҳаммадов ба Москав рафта буд. Ягон ҳодисаи мушаххасе набуд, ки баҳонаи сафари Рустами Эмомалӣ ба Москав бошад, аммо худи факти ин сафар ва истиқболи ӯ аз ҷониби президенти Русия нишон медиҳад, ки шояд онҳо то андозаи наздик шуда истодаанд. Гарчанде ман таъкид мекунам, ки сафари Сардор Бердимуҳаммадов 9 моҳ пеш аз интиқоли қудрат дар Туркманистон анҷом шуд. Шояд то он лаҳза боз вақт лозим шавад, аммо ман инро аломати наздикшавии интиқоли қудрат медонам. Брюс Панир таҳлилгари Осиёи Марказӣ буд, ки ба суолҳои Радиоозодӣ оиди аҳамияти дидори Владимир Путин бо Рустами Эмомалӣ посух дод. Суҳбати муфассалро метавонед дар вебсайти мо зери нишонии озодӣ.орг пайдо кунед. Дар шаҳри Тольятти Русия як зодаи дигари Тоҷикистонро ба хок супуриданд, ки дар ҷанги Украина кушта шудааст. Маросими дафни Мират Раҳмонови 38-сола рӯзи 27 май сурат гирифт. Корбарони Радиоозодӣ бо фиристодани видео аз ҷараёни видео бо муҳоҷири тоҷик гуфтанд, ки ӯро 8 моҳ қабл ба ҷанги Украина бурданд ва 3 моҳ пеш кушта шудааст. Ҷасадашро чанде пеш ба маҳалли иқоматаш ба шаҳри Тольятти дар вилояти Самара оварданд, ки он ҷо бо ҳамсару фарзандонаш зиндагӣ мекардааст. Фарде ки видеоро сабт кардааст, мегӯяд, дар маросими дафн ду писари Мирад Раҳмонов ҳам ҳузур доранд. Ҷавони тоҷик сокини ноҳияи Данғара будааст. Маълум нест, ки чӣ гуна ва дар кадом шаҳри Украина кушта шудааст. Ҷасади Ихтиёр Холов, як қурбонии дигари ҷанги Русия дар Украина, чанд рӯз боз дар яке аз сардхонаҳои Русия мехобад. Рӯзи пештар бо мусоидати корбарон ва нашри акси ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ падараш ӯро шинохт ва ҳоло зоҳиран дар садади гирифтану дафни фарзандаш мебошад. Таҳлилгарон пайвастани тоҷикон ба ҷангро ба камбизоатӣ ва муҳоҷират ба Русия пайванд медиҳанд. Чанде пеш тарҳи «Зистан мехоҳами» Украина бо нашри як рӯйхат номи беш аз 900 тоҷикро эълон кард, ки ба ҷанги Украина рафтанд ва 196 нафарашон кушта шуданд. Мақомоти Тоҷикистон дар ин бора омору маълумоте намедиҳанд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Даҳо олими тоҷик дар 2 соли ахир натавонистанд соҳиби дараҷаи илмӣ шаванд. Ба шуморе аз муаллифони ин рисолаҳо додани дараҷаи илмӣ комилан рад гардида, теъдодеро ҳам барои бознависӣ ва ҳимояи такрорӣ бозпас гардониданд. Онҳое ки рад шудаанд, бояд мавзӯи нав интихоб кунанду таҳқиқи тоза намоянд. Чаро чунин вазъият ба вуҷуд омадааст? Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ дар ҳамин бора гузориш медиҳанд. Комиссияи олии аттестатсионии назди президенти Тоҷикистон дар 2 соли охир ба наздики 100 дархости шӯроҳои дифои рисолаҳои илмӣ посухи рад дода, аз додани дараҷаҳои илмӣ худдорӣ кардааст. Рӯйхати ин афроде ки рисолаи номзадию докторӣ дифоъ карда, вале посухи рад гирифтаанд, дар вебсайти ин ниҳод нашр шудааст. Сайфиддин Давлатзода, раиси ин комиссия, гуфт, аксари ин корҳо барои иҷро нашудани талаботи навиштани корҳои илмӣ дар Тоҷикистон, аз ҷумла надоштани арзиши илмию таҳқиқӣ, рад ва бозхон шуданд. Ба шуморе аз муаллифони ин рисолаҳо додани дараҷаи илмӣ комилан рад шуда, теъдодеро ҳам барои бознависӣ ва ҳимояи такрорӣ бозпас гардониданд. Субҳон Аъзамзод, устоди Донишгоҳи Хуҷанд, яке аз довталабонест, ки рисолаи докторияш барои дифои такрорӣ бозхон шудааст. Бозхонде ки мана гуфтагӣ, баъди 6 моҳ, яъне ин ҳимояи, ба истилоҳ, ҳимояи такрорӣ мегӯянд номина. Мана даъват кардам ҳамун шӯрои маҷлиси шӯрои экспертӣ. Масалан, арзиши кор, тахассусмандӣ, ба истилоҳ профессионализм, ин чизош ягон хел шакку шубҳа негӯё. Муаммо ин ки шумо ҳозир гӯянд, намедонам, ҳайрон мешед ин чиз ба як умрми ё камми бешми, намедонам, зидди пантуркизм мақолаҳо навиштааст. Аку биёю ҳамин як фасли боби рисолаи доктори ман оҳанги пантуркистӣ барору, мана пантуркист бибурор. Шумораи рисолаҳои илмие ки комиссия ба муаллифонашон дараҷаи илмӣ додааст, дар 2 соли ахир наздик ба 180 адад аст. Ҳарчанд ин шумора аз теъдоди корҳои илмӣ рад ва бозхон шуда зиёд аст, вале масъалаи асардуздӣ ва камарзиш будани корҳои илмӣ солҳои ахир дар Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ аст. Профессор Иброҳим Усмонов, мушовири пешини раис ҷумҳур дар масъалаҳои робита бо ҷомеа, ба омилҳои гуногуни ин мушкил ишора мекунад. Кӯшиш карданд, ки дар кору нодаркор шӯроҳои нави диссертатсионӣ ташкил кунанд дар Тоҷикистон. Теъдоди шӯроҳои диссертатсионии Тоҷикистон тақрибан ба 100 наздик омадааст, наздик расидааст. Албатта, ин дар ҳамаи соҳаҳои илм. Ман тасаввур карда наметавонам, ки барои ҷумҳурие чун Тоҷикистон, ки ҷамъи аҳолиаш 10 миллион нафара ташкил мекунад, тақрибан дар ҳудуди 10 миллион нафар аҳолӣ дорад ва мардуми ба соҳаи илм, ба соҳаи таълим машғул будаи он шояд дар ҳудуди 15-20 фоизи ин аҳолия ташкил мекарда бошанд, ин миқдор шӯрои диссертатсионӣ чӣ зарурият дорад? Ба ҷуз кам кардани шумораи шӯроҳои дифоъ, аз назари Иброҳим Усмонов, ҳамчунин бояд баъзе аз шӯроҳо муттаҳид карда ва ба масъалаи фасод дар навиштани корҳои илмӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир шавад. Ба қавли масъулони Комиссияи олии аттестатсионӣ, солҳои ахир ҳарчанд ҳолатҳои асардуздӣ коҳиш ёфтааст, вале дар миёни 50 кори илмӣ ҳатман дар чорпанҷ рисола асардуздӣ ошкор мешавад. Солҳои ахир пойгоҳи таҳқиқотии мустақили Диссернет дар Москав аз даҳҳо мавриди асардуздии донишмандони тоҷик, аз ҷумла дар миёни мақомоти кишвар низ хабар дод. Дар пайи ин президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар як мулоқоти вижа бо кормандони бахши илму маориф از این موردها سخت انتقاد کرد و دستور پیشگیری از این کارها را داد. ولی اثردوزی و فساد در این ساحه از مشکلات رقم اول باقی میماند. حالا در تاجیکستان بیشتر از 600 تن درجه علمی دارند که تقریبا 900 نفر آنها دکتر علم می باشند. Ва ҳоло меравем ба Афғонистон. Дар Афғонистон, ки толибон таҳсили духтарони синфҳои болоиро манъ кардаанд, бачаҳоро ҳам маҷбур мекунанд, ки бо салла ва пироҳани дароз ба дарс ҳозир шаванд. Бо дастури раҳбари толибон ҳатто омӯзгорон ҳам бояд гарданбанду либоси расмии худро бо ин нави либос иваз кунанду салла ё дастор банданд. Онҳое ки аз ин амр саркашӣ мекунанд, ба дарс роҳ дода намешаванд. Чунин амр на ба ҳама хонандагон хуш омадааст, вале чорае ба ҷуз аз иҷрои онро надоранд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ мавзӯъро идома медиҳад. Салла ё дастор ва пироҳани дароз либоси ҳатмӣ барои бачаҳои мактабхон дар Афғонистон. Пештар фақат онҳое чунин либос мепӯшиданд, ки дар мактабҳои мазҳабӣ мехонданд. Ҳоло муҳассилини тамоми мактабҳои давлатӣ ва шахсӣ дар ин кишвар маҷбуранд бо салла ва куртаи дарозу шалвор ба дарс ҳозир шаванд. Амри толибон дар ин бора оғози соли нави таҳсил ё моҳи март содир шуда буд ва ҳоло талаби иҷрои ин фармон дар аксар мактабҳо сахттар шудааст. Хонандагоне ки бо либоси ғайр ба дарс меоянд, берун карда мешаванд. Ин амри шайх соҳиб Ҳайбатулло Охунзода аст, ки гуфтааст мактаббачаҳо бояд аз бачаҳои кӯча фарқ кунанд. Барои ҳамин пеш аз ид фармон дода шуд, ки хонандагон аз синфи 1 то 9 бояд либоси кабуду кулоҳи сафед ва аз синфи 9 то 12 либоси сафед пӯшанду салла банданд. Ҳадаф ин аст, ки хонандагон аз касоне ки таҳсил намекунанд фарқ дошта бошанд. Вазорати омӯзиши толибон коҳиши нобаробарии иҷтимоӣ ва тарғиби либоси исломиро аз сабабҳои дигари ҷорӣ шудани либоси ягона барои писарон номидааст. Дар қарори вазорат омадааст, ки ислом меъёрҳои ҳаё ва иззатро дар мавриди либос ҳифз мекунад ва пӯшиши исломӣ шахсияти зану марди мусалмонро муайян менамояд. Тасмими ҳатмӣ шудани салла ё дастор ва пироҳани дароз барои мактаббачаҳо баҳсбарангез шудааст. Дар маркази Кобул бархе аз хонандаҳо дар мактаб салла баста, аммо баробари берун шудан онро дар ҷуздон мегузоранд. Носир Аҳмади 13сола, хонандаи як мактаб аз Ҳирот, мегӯяд, аз оғози таҳсил кам касе чунин либос мепӯшид, аммо ҳоло маҷбуранд, чун пулиси ахлоқ ба мактабҳо омада тафтиш мекунад. Вале Маҳмуд, хонандаи синфи 10, мегӯяд, хушҳол аст, ки либоси паёмбарӣ мепӯшад. Хеле шодам, ки барои мо ин либоси паёмбариро интихоб карданд. Бояд байни хонандаи мактаб ва дигарон фарқ бошад, то одам донад, ки кӣ мактаббача ҳасту кӣ шахси оддӣ. Мо воқеан хушҳолем. Аз синфи 9 то 12 мо курта ва салла ё дастори сафед мебандем. Салла ин суннат аст ва бо пироҳани сафед мо аз дигарон фарқ мекунем. Моро чун хонанда мешиносанд. Маҳмуд ва Муҳаммад дар мактаби Маҳмуд Тарзии вилояти Қандаҳор, пойтахти дуюми толибон, таҳсил мекунанд. То бозгашти толибон ба сари қудрат дар Афғонистон дар муҳити илмӣ ва мактабҳо кам касеро бо либоси анъанавӣ ё шалвору камиз ва салла дидан мумкин буд. Аммо ҳоло дар кӯчаҳои Кобул ва дигар минтақаҳо шеваи либоспӯшӣ якранг шуда, аксари мардон шим ё шалвори васеъ ва пироҳани дарозу салла доранд. Бо амри раҳбари толибон мактаббачаҳои то 15 сола бояд шалворкамиз ё пироҳани дароз ва шими васеи кабуд пӯшанду дар сар кулоҳ гузоранд. Омӯзгорон ва раҳбарони мактабҳо ҳам дастур гирифтаанд костюм ва гарданбанду либоси расмии худро бо шалворқамиз ва саллаи сиёҳ иваз кунанд. Ҳатмӣ шудани салла ва либоси ягона барои мактаббачаҳо дар Афғонистон дар ҳолест, ки аксари донишомӯзон онҷо дар мактабҳои фарсуда ва бо имкониятҳои бисёр маҳдуд таҳсил мекунанд. Дар бархе аз ноҳияҳои дурдаст хонандагон баъзан дар ҳавои боз зери сояи дарахтон дарс мехонанд. Вале бо ин ҳама, ба гуфтаи бисёре аз омӯзгорону хонандагон, онҳо наметавонанд аз амри толибон саркашӣ кунанд ва чорае ҷуз бастани саллаву пӯшидани пироҳани дарозро надоранд. Дӯстони азиз, бо ин матлаб нашри навбатии барномаро ба поён мебарем. Сипосгузорем, ки ҳама рӯза моро тамошо мекунед. Агар хабару гузориши бештар мехоҳед, пас аз вебсайти Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дар Фейсбуку, Телеграм, Ютубу, Инстаграм ва Иксу Тикток пайгирӣ кунед. Агар шумо низ хабар доред, барои мо фиристед. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбон.